Бачако сози назам хала ор сомефа. Как случай мерави. Как зруме. Мефурад дочмонам хала арӯс. Хон чиай? Ш А Х О Д А Т Н О М А. Чӣ мешавад? Удасварени. Китоби ғарибиро ҳар кас нахонад, ҳаёти ғарибиро ҳар кас надонад. Вой, вой, вой. О? Що тебе? Вломи! Падарама қунуд як хоям. Ekkenim del ben dimyuni ve hem ayinosan. Агар хохи видео тест зброє. Видеора лайк шапок кунит тон. Боги дега, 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 боги дега, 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 боги, боги дега, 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 дега. Нимаш сафед дар назар, сиёҳ аст ними дигар. Чӣ хурду чӣ калонаш, чорто бошад гӯшҳояш. Хизмат кунад доимо дар тӯю маъракаҳо. Пешхизмат. Э, духтарак хушрӯ, ҳамин бача чист? Бача мавҷудест, ки тарафаш хандиди модар мешид. Дӯстон, барои пешравии канали мо 1xBet саҳми калони худашро гузошта истодааст. Шумо ҳам агар хоҳед видеоҳо тез-тез барояд, бо ссылкаи дар таги комментария буда дароед ва 100 доллари худро гиред. Албатта, бо промокоди ҳазл. Ҳаминҷа райони нав нилумата доктор иҷа бачаи хушрӯ. Ма якум омадастам иҷа. Чени тоҷикои худ якум кас. Э, бе, бе, бе. Ручкачай макани. Булучкача? Ай дастаи шумо бори духтароро ҳама булучкачоя девонахона рӯй кардем. Бирен кор кунад. Ман кофе гирифтамуш. Чӣ дар? Ё кофе мехӯрдам. Э, девочки, мерем центр. Центр? Центр ду чорхӯрако ҳастанд? Не, чорхӯракоро чӣ кор мекунед? Смотри, сезоне. Ту мусулмонам чӣ? Хандами дери хайнабоша. Е, бача, авқота каждан хунук мешава. Ҷон, ҳозир як обед кардагим. Ишка нагуфтай ту гишна. Биши, хунук меша. Бихи ядам гим. Ядам. Ма поён да тираждат кунам. Биши, бихи ба мефрой поён. Хай на инҷа бишинам. Биши одамворӣ, ном бигир. Хай як қошиқ мегирам. Хай ма поён да жрат мекунам. Ма биёмаем. Ҳама каса. Мошина ман как бирачка биши рафтем. Шити мошинда рафтем, баниса дуромад, буромад. Хайм одами гишна бекор чӣ хела фаҳмиди нос шадим, гуфтем та носа кашем гуфтем. Нахе носа кашидим, омада ҳисабдем, туфш кардам, короче, носи қашмонда. Баъд пул аксанеса фаҳмиди, гуфтем туф кунам, гуфтем оте гуфт она даро я пансомона дод фаҳмиди. Гуфт ки бирай магазин, гуфт я об гал хар гуфт даҳта об гардон кун. Дуромадам магазин, 2 сомон да я об гирифтам, 3 сомон танга за чӣ кард. Овардам, ака гуфтам ки 3 сомона чӣ кор кунам, гуфт ира биги дар кунут бизан. Бо авҷа то хӯрдем, омадем мошина гирифт, дирим моика дуромада, дирим моика дуромада, силахан дирим моикада я 50 сомона дод, хале бира чика гу бирам магазин ду та горилла биги биёр, Тоҷикистон да горилла 10 сомона ядунаш. Рафтам ду горилла гирифтам овардам. Ай 50 сомона 30 сомон зачка гуфтам, акайра чӣ кор кунам, 30 сомона хале биги дар куни ма бизан. Подписчико, ман натонистам ира видео накунам, барое ки нахуд макарон, причём тут да арсикола? Боз дар ин ягон совпадение надора иҷа. Причём тут макарон да арсикола? Чанахо барои арсикола 1,5 соат бира, 1,5 соат. Фаридун, овардам арсикола. Э, бача, и арсикола нест. И че бад? Охи, арсикола нест, родной ҷон. Арсикола чӣ хеле мешава бу? Арсикола, родной, дабариш макарон дора, макарон. Э, чиркак, ҷӯшиди, тез ки ай дар ту ҷоном, дар даҳанат монам. И чӣ афтая те? Чока чихе чокат афта би? Мо ҷои кора трасса нарафтестем. Қурбон, ту преувеличивать кадести. Чи хали преувеличивать? Охи, ман мардак, ман номус дорам. Ина миёз мерем, ҷуро мебинам, тура чӣ меган? Охай, ман ҷурои туда чӣ кор дорам? Ту кор надошта бошӣ ва ё кор дорам, бовар кӣ. О, инам халая ҷои мода ялинги янга ҳалолай меган, мешинан ҷубори кунта тамошо када. Понятно? Понятно. Дар берунонам даже бигардем, ҳама мегӯянд, ки вайра бизо намекашад. Ҳеҷ ка ҳеҷ намега. Дар центр ҳамаам хали мегарданд. Ҳама мегарданд, мегӯянд, шаҳрбандагира бие. Ҳеҷ ка ҳеҷ намега. Асри 21 аюз. Ина ман ози гуфтам. Чӣ мегӣ? Чӣ мегӣ? Ҳа, шарманда. Чӣ мақсад дорӣ? Чӣ мегӣ? Что тебе надо? Либосота алиш кун. Ага, щас. Ира бине, шарманда. Ебите там друг друга. Эй, ты, да-да, ты, немотивированный говно. Запомни, если обидели, не обижайся. Если ударили, не ударайся. Ты не неудачник. Ты удачник. В этом жизни тебе открыты все ворота крашеные. Дареному коню в попу не смотри. Раз на раз выйди со своими «не хочу», «не могу», «не буду». И прогиб заткнись, как розетка, ты током бьешь 220 вольт, ты знаешь об этом. В твоих руках будущее, ты и сын твой молодец, мне кажется. Не унывай. Дыши, а то умрешь. Ты не дурак. Ты можешь дальше, больше. Come on, everybody, put your hands up. И запомни, раз и на два, три, четыре. То есть навсегда. А тех, которые кендиша. Кушай много сосиски. О, ҷоми, чо кардӣ? Гуфтӣ тез фуро, тез фуро, тинҷия? Мара гӯш кӯ, ма ту дига ҷоя буда наметонем. Барои чӣ, ҷомӣ? Барои ки ту арзандаи ман нестӣ. Ма арзандаи ту нестам? Нея. Хоб, ту да як савол дорам, ҳамира ҷавоб де, ба бира куҷое мера. Тез тез гап зан, вақт надорум. Ҳамин ту хизмат кардагӣ? Нея, чӣ ба? Оз беамину. Салому алейкум, ака, шумо солдат дар кора? Ҳоз ман адрес метавам, биёен, як солдати таппа тайёр анҷо истодагӣ. Афсари ватан, афсари ватан, афсари ватан, афсари ватан. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилен подарка да дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷим бакала. Адреналин да мағзи сарам баробари задани бигма.